доктор Зокир, оё ғайр аз рӯзҳои Рамазон дигар навъҳои фарзии рӯза ҳаст ки мусалмонон бояд онро бигиранд? дар умум рӯзаро метавон ба ду гурӯҳи асосӣ ҷудо кард. Ин рӯзаи ҳатмӣ, яъне фарзӣ, ва рӯзаи суннатӣ, яъне нафлӣ ки фарз нест. иншоаллоҳ ҳамаи инҳоро дар дигар бахшҳо ба таври муфассал баррасӣ хоҳем кард. дар мавриди рӯзаи фарзӣ бошад, онро ба 4 намуд ҷудо кардан мумкин аст. якум, дар бораи он сухан меравад ки рӯзаи фарзӣ дар Рамазон аст. дуюм ин ки агар шахс дар Рамазон рӯза нагирад, новобаста аз сабаби нагирифтанаш, ӯ бояд қазои рӯзаҳои нагирифтаашро биёрад. Инро рӯзаи қазогӣ низ меноманд. намуди сеюм, рӯза гирифтан ба хотири пок шудан аз гуноҳ мебошад. агар гуноҳе содир карда бошед, онро бо рӯза доштан ҳамчун каффора ҷуброн мекунед. ин чизест ки ба намуди сеюм дахл дорад. ва намуди чаҳорум, ин рӯзаест ки агар шумо назр карда бошед. ин аст як тасаввуроти умумӣ дар мавриди рӯзаҳои фарзӣ дар ислом.